Ассалому алайкум, муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, мэр город Рустами Эмомалӣ. Ман як зан, модар, модари маъюб, ки ба шарофияти духтурои Тоҷикистон сар карда аймачитон Олимбоев Шарифҷон, дуюмбора ба духтурои Қараболо, онкология Алиева, Ғаниев, 1 солу 8 моҳ шуд инам хеховума. На диагнози туғрӣ монданма, на лечение карданма. То ҳозира ховума. Мара гуфтам, бира, 6 моҳ пас мебирӣ. Лекин намурдума, ховум. Чӣ пуле буд, ҳама расход шид, рафт. Як моҳда як бор, ду бор фақат мара МРТ рӯй карданд. Як МРТ мекардагима 1200, 1300 сум мешид. Фикр кунем, ман як ҷо меом, ман як тини давлата хӯрдагӣ нестам. Як тин ма на пенсия мегирам, на инвалидность кардан. Ман раҳ намегардам, мара кӯдаки 13 сола нигоҳ мекунад. Бачаи ма тирезаи маршруткаи облава шикаст, 5 сол срок шудодем. 5 сол. Дар авф ҳамаро ҷавоб додем, одамкуш, наркобизнес, педофилоро ҳамаро ҷавоб додем. Бачаи маро ҷавоб надодем. Хотири ҳами бекасиву маъюбии маро надиданд, ҷавоб надоданд. Болои 2 моҳ шид касалай, шиш касалай. Пул надорам, ки ман перевод кунам, тюрьмаи шаҳри Ваҳдат биёрам. 2000 сомон пурсидиян, ки барои перевод кардан. Шумо инсоф доред, фикр мекунед, ки ай куҷо меёва мардум? Ба 300 сомон ман зиндагима мебарам. Ман шумо хонаву дар, пулу мол талаб накардам. Ман шумо як сол пеш, раиси ҷумҳур, ман шумо як сол пеш талаб карда будам, ки мара ёрдам кунед, ҳаминҷа ё ҷарроҳиро арзон бикунанд мара, ё диагноз ма биопсия кунанд мара, биёванд касалма. Не ки гапи ман дар шумо нарафт, нарасид. Гапи камбағал ба куҷо мераса? Ба ҳеҷ ҷо намераса. Садои мо ба ҳеҷ кас намераса. Ҳар рӯз як духтури нав, ҳар рӯз як мукофоти нав метиҳен духтурора. Ба кадом сабаб метиҳен? Кани корӣ мекардагишон? Ҳар рӯз дар Фейсбук таъриф мекунанд хучона: мо хеле ҷарроҳӣ кардем, мо хеле ҷарроҳӣ кардем, мо ира ёрдам кардем, мо ира ба по хезондем. Ман дар вақташ коргари медицина будам, ман ёрдам мекардам мардума, миннат намекардам. Барои чӣ ирӯз мара қадрумда намерасанд? Барои чӣ мара як моҳ шид ман тасб мекунам, ховум дар хона. Ай рӯи бепулӣ, ай рӯи бечизӣ ман больница рафта наметавонам. Шумо як бор ай ҳоли камбағалот хабар мешавед, мепурсед, ку чӣ ҳол доранд? Духтурои шаҳри Ваҳдат ҳамаш медонам ба чӣ положением. Дар 1 солу 8 моҳ ягонта шайдари ман надаромадай. Кани демократия, кани ватандорӣ? Ҳар рӯз як каса шумо таъриф мекунед, фахрнома метиҳед. Кани охиам духтуротон? Мо надорам, ман шароит надорам, ки Ҳиндустон бурам оператсия кунам, Россия бурам оператсия кунам. Ҳаштум корпус рӯй мекунанд, айҷо сир мекунанд, даҳум корпус рӯй мекунанд, айҷо сир мекунанд. Шумо фикр мекунед, ки як кори қати туда обратно бурдан 300 сомона? Маҳалли ман ба Парвардигор такя дорум. Ман медонам, ки аз шумо ёрдам намерасад. Лоақал фикр кунед, ки шумо ҳам фарзанд доред. Фарзанди мара илтимос мекунам аз шумо. Боз ҳам ҳамчун модар, шумо ҳар як барномада мероен, аввал номи модаратонро мегиред, ашк мерезед. Фикр кунед, ки мара модарам. Марам фарзанд таваллуд карда, ман умед кардам. Вақти бачаи ман ин гуноҳро карда буд, 17 сола буд. Дар 17 солагӣ шумо ягон гуноҳ накарда будед. Писарбача буден, ҳамат карден ҳамин гуноҳа. Майли, саҳат боша, мардай, мешина, меброя, лекин касала, шиш касал шидагиай. Илтимос мекунам ай шумо, боз ҳам илтимос мекунам, ҳуқуқи моро поймол накунед. Роӣ кунен шав писари мара, Муминов Шерзод, роӣ кунен шав, бирава, табобатша бигира, ақаллан ҳамун соқу саломат бироя. Агар зинда бошума, бо дастгирӣ мекуна, нигоҳу бино мекуна. Ман чанд рӯз пеш дар Фейсбук монда будам, ки меравам дар миёнаи ҳаштум корпусу 10-ум корпус, журналистҳоро файрод мекунам, то что ваю мара намихел кардан, бедасту по кардан, маъюб кардан, раҳ гашта наметавонам, худ маълов сар метавонам, на ки дар ин мобайн бо ма касал шида, рафт надонистам. Не ки ман мекунам, ман барои он мекунам, ки ба хотири одамое мекунам, ба хотири маъюбое мекунам, ки моро анамхи футбол мекунанд, айсу баусу, айсу баусу. Мо ҳуқуқ надорем. Камбағал бояд бумра, шиёри Тоҷикистон ҳамин будай: камбағал бояд бумра, бепул бояд бумра.